ассалому алайкум дӯстон бардарон тамошобинони канали Алиту хуш омадед ба канали Қодиров Сайбирон. Бардаро бисёр бардаро занг задан хоб бовар ки нехне бардаро чӣ ба гол партои Қодиров Сайбирон ки ҷоди чико кадаси гол несай гол партогои гусоладор ҳозиё гол на партеси бардаро ҳамиҷа ҳамаш гои бғизай намҷа мо пичи гоем инай гол зоид бардаро иҷа дисар гои гусоладор бардаро ина якта ина бардаро диюмш бардаро мерем айдай гол мерем гусолак шимода гусолак бардаро се рӯза шидеса ина мирӯз бардаро сеюм рӯз шай бениҳоят гои хубай наоро то охир тамошо кунед лайк коммент ёдтон намере ҳатман подписатсия кунед кадоме ки подписатсия кардагӣ нест подписатсия кунед кадоме ки лайк задагӣ нест я лайк бизанед бардаро кори мо бо иншаллоҳ худо розӣ боша пеш меравад ина бардаро ҳои шириш тоза шидагӣ нестай не ки гарантӣ дора бардаро ширишта мо шахсан ҷавоб мегем ҳамида бардаро ина гусолак шай бениҳоят гои хубай ҳоли мо дандонша нишон метаем бардаро рӯз хунукай камтар бардаро гои хиштага дандонша нишон мета ина бардаро дидесен сеюм гусола шай ина дандоноша дидесен калон калон саршди ина бардаро синаша дидесен бардаро ҷӯшиданша нишон метаем шумо бубинед биё улумшка ҷӯшем ина бардаро ҷӯшидестай ҳар чочо чӣ кор мена гаранти кати бардаро ина камтар рӯз бегаҳ шидаги бардаро шом шид камтар торик шидай ҳамин шириш гарантия бардаро масъалаи шириш хеле шаттазани ширишам ғавсай барам бардаро нархира мо мондем 11000 сомон бо муомила дорад ягон чи арзон меша дастсафка дора бардаро мерем сини диюм го бардаро инаи бардаро 11000 бо муомила дорад бениҳоят гои хубай